аз қафои ин дар духонагаи 50 квадрата дар дуюм ошунаи бинои навастройка. хубиҳои ин хона бениҳоят зиёд мебошад. дар худи ҳамин маҷмӯаи истиқоматӣ мактабу садик ҳаст. навормона ҳатман то охира тамошо кунед. ҳозир ҳамаашро фаҳмонда нишон медиҳем. сар мекунем аз суроға. хона дар хитои бозор ҷойгир мебошад. мана ҳамин мактаб аст, дар қафояш садик ва аз ин тараф махозаву дорухонаҳо. хонаи фурӯшимон дар қафои мана ҳамин бино ҷойгир аст. марҳамат худи маҷмӯа ва бинои истиқоматӣ. подъезди бино таъмири зебо дорад. дар бино ду талифт аст дӯстони азиз. планировкаи хонаи мефаҳмонем. ошхона, ҳоҷатхонаву ҳаммом, якум ва дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ. ду хонага кардагианд бо масоҳати умумии 50 метри квадратӣ дар дуюм ошонаи бинои навастройка. худи бино аз 12 ошона иборат мебошад. хона бо таъмири нав ва замонавӣ таъмин аст дӯстони азиз ва боз як хубии дигар дар он аст ки дар назди ҳамин маҷмӯаи истиқоматӣ айни замон сохтмони як маркази савдои бузург мисли ашан рафта истодааст. нархи хона 739 000 сомонӣ. боз албатта ки муомила дорад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Дом Тиҷей барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. ва ба ҳамин навормон ба анҷом мерасад. дӯстони азиз, хотир расон мекунем канали Дом Тиҷей дар нархгузории хона умуман хуш нест. аз мо танҳо реклама. агар шумо хонаи фурӯшӣ дошта бошед ва мехоҳед хонаатонро дар кӯтоҳтарин муддат фурӯшед, пас канали мо дар хизмати шумо. рақамо барои рекламаи хона 907 14 55 15. танҳо дар ватсап ё инги телеграм муроҷиат кунед. то боздид, барори кор, худо нигаҳбон. дӯстони азиз, хотир расон мекунем ки Дом Тиҷей канали худро дар телеграм дорад. ҳатман даромада обуна шавед. ссилкаашро дар комментария ва дар описанияи видео мемонем. ҳамаи хабарҳои нав, ҳамаи хонаҳои навро аввал мо дар телеграм мепартоем, баъд аз он дар дигар шабакаҳои иҷтимоӣ. барои ҳамин хеле ҳам хурсанд мешавем агар даромада обуна шавед дӯстони азиз.